ҳомиладорӣ. муҳимияти таъсири давраи қабл аз таваллудкунӣ. бисёр волидон фикр мекунанд ки таъсири пеш аз таваллудкунӣ дароз нест ва аз ин рӯ ночиз аст. бо вуҷуди ин масъала ба таҳқиқи дақиқтарин сазовор мебошад. офияти кӯдак аз одатҳои модар вобаста хоҳад буд. майлу рағбатҳои модарро бояд принсипҳои қавӣ идора намоянд. як чизе ҳаст ки модар бояд худро аз он канор бигирад, чизе ки ӯ бояд ба он муқобилат нишон диҳад. агар мехоҳад кӯдаки солимро таваллуд кунад, зиндагии худпарастона ва ҳузуру ҳаловатҳои нафсонӣ таваҷҷӯҳи бисёриҳоро ҷалб мекунанд. агар модар то таваллуди кӯдак ба майлу хоҳишҳои худ чашм мепӯшид, агар вай худпараст, тундмизоҷ буд, он гоҳ ин нишонаҳо дар хислати кӯдак ҳам инъикос меёбанд. ҳамин тавр бисёр кӯдакон майли рафтнопазириро ба бадӣ чун мерос қабул мекунанд. моҳияти нигоҳубини қабл аз таваллудкунӣ. дар ин давраи муҳим заҳмати модарро сабук кардан зарур аст. дар организми вай дигаргуниҳои калон ба амал меоянд. агар зане ки таваллуд мекунад, хӯроки серғизоро ба таври фаровон истеъмол нанамояд, он гоҳ миқдор ва сифати хуни вай ғайриқаноатбахш хоҳад буд. вай наметавонад нерӯи ҷисмонии худро нигоҳ бидорад ва фарзандаш заиф мешавад. гардиши хуни вай бад мегардад ва ин нуқсро фарзандон ҳам мерос мегиранд. роҳ додан лозим нест то кӯдак аз ҳисоби саломатии модар ғизо бигирад. барои вай хӯроке лозим аст ки метавонад хуни модарро солим ва бой гардонад ва ду организмро бо ғизо таъмин намояд. либоси ӯ ҳам таваҷҷӯҳро талаб мекунад. кӯшиш ба харҷ лозим аст то бадани модар аз хунукӣ ҳимоя карда шавад. хуб нест агар ба вай лозим ояд нерӯяшро барои бо либоси муносиб таъмин намудани худ сарф намояд. офияти модар ва кӯдак ба андозаи хеле зиёд аз либоси хуб ва гарм ба хӯроки серғизо вобаста аст. ба зиммаи шавҳар ва падар масъулияти махсуси ҳама кореро ки ӯ ба иҷрояш қодир аст анҷом додан гузошта шудааст, то бори гарони зан модарро сабук гардонад. ӯ бояд ба қадри имкон дар ин давраи барои зан муҳим ба вай ёрӣ расонад. шавҳар бояд меҳрубон, хушмуомила, хайрхоҳ, нарм ва нисбати ҳама ниёзҳои вай ба таври махсус бо диққат бошад. танҳо як худи иштиҳо дастурамали бехавф нест. фикр дар бораи он ки ба занҳо дар давраи барояшон муҳим хӯрдани ҳама чизеро ки онҳо мехоҳанд иҷозат додан мумкин аст. хатост ва на бар ақли солим, балки бар урфу одатҳо асос ёфтааст. иштиҳои зан дар ин давра метавонад тағйирёбанда, номуназзам ва бо мушкилӣ қонеъшаванда бошад. ба урфу одатҳо ба вай хӯрдани ҳама чизро ки мехоҳад иҷозат медиҳанд. беандеша дар бораи он ки оё чунин хӯрок метавонад ӯро сер кунад ва инкишофи кӯдакашро таъмин намояд. хӯрок бояд серғизо бошад, на барангезанда. модарон набояд хӯроки камғизои ангезандаро танҳо барои он истеъмол намоянд ки он хуб ва бомазза аст. кӯдакон аз ин сабаб бемор таваллуд мешаванд ки падару модари онҳо ба иштиҳои худ тағофул мекарданд. агар ба меъда чунин миқдори хӯроке ворид шавад ки узвҳои ҳозима маҷбур мешаванд бо сарборӣ аз ҳад зиёд кор кунанд то хӯрокро ҳазм ва организмро аз моддаҳои ангезанда тоза намояд, он гоҳ модар нисбат ба худ ноодилона рафтор мекунад ва барои дар наслҳояш пайдо шудани бемориҳо замина фароҳам меоварад. агар модар хӯрдани ҳама чизеро ки ба вай писанд аст ва чӣ тавре ки писанд аст афзал дониста дар бораи оқибатҳо фикр намекунад, он гоҳ вай ҷазо дода мешавад ва худаш танҳо не, тифли бегуноҳ аз боиси беақлии вай азоб мекашад. хушҳолию оромӣ. ҳар як зане ки барои модар шудан омода мешавад, новобаста аз вазъият бояд орому хушҳол монда хуб бидонад ки вай барои тамоми кӯшишҳояш
дар ин самт бо саломатии ҷисмонӣ ва хислати орому бо тамкини фарзанди худ подош дода мешавад. Вай метавонад дар худ одати нисбати зиндагӣ нигоҳи некбинона доштанро нигоҳ бидорад ва бо ин роҳ ҳолати фарабахши ақлро тақвият бахшида, оилаи худ ва касонеро ки ӯ бо онҳо муошират мекунад, хушҳол гардонад. саломатии ҷисмонии ӯ хеле беҳтар мешавад, манбаъҳои ҳаётбахш нерӯманд мегарданд ва хун оҳиста гардиш намекунад, мисли мавриде ки вай ба ҳолатҳои ноумедии рӯҳияи бад дода мешавад. нерӯҳои ақлона ва ахлоқии вай ба шарофати зиндадилӣ тақвият меёбанд.